салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Бахористон. Имрӯз дар барнома мулоқоти президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон бо дастаи мунтахаби наврастони то 17-солаи мамлакат, озмуни хонандаи сол дар даври ноҳиявӣ, рушди соҳаи рақс дар коллеҷи санъати шаҳри Хуҷанд. шарҳи хабарҳо. дар арафаи сафари дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон ба чемпионати ҷаҳон 2019 мулоқоти президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ситоди мураббиён ва ҳайати мунтахаби мамлакат дар кӯхи Наврӯзи шаҳри Душанбе сурат гирифт. Пас аз гирифтани акси хотиравӣ бо ҳайати даста, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон бо онҳо суҳбати кушоду озод анҷом дод. дар арафаи сафари дастаи мунтахаби наврастони то 17-солаи Тоҷикистон ба чемпионати ҷаҳон 2019 вохӯрии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ситоди мураббиён ва ҳайати мунтахаби кишвар дар кӯхи Наврӯзи пойтахт сурат гирифт. пас аз гирифтани акси хотиравӣ бо ҳайати даста, роҳбари Федератсияи футболи Тоҷикистон бо онҳо суҳбати кушоду озод анҷом дод. таи солҳои охир бо дастгирию ҳидоятҳои ҳамвораи асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон футбол дар Тоҷикистон ба таври бесобиқа рушду ривоҷ ёфт, гуфт дар оғози суҳбат Рустами Эмомалӣ. сокинони сарбаланди кишвар аз насли навраси футболи меҳан умеди зиёд дошта ба онҳо эътимод доранд. қатъи назар аз рақиб шуморо мебояд бо боварӣ дар майдон тӯбронӣ карда, баҳри баланд бардоштани эътибору нуфузи футболи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ва парафшонии парчами миллии кишварамон талош варзед, қайд кард дар идомаи суханронӣ роҳбари Федератсияи футболи Тоҷикистон. дар навбати худ Зайниддин Раимов, сармураббии мунтахаби наврастони то 17-солаи тоҷик, аз номи ситоди мураббиён ва шогирдонаш ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати муҳайё сохтани шароити арзандаи машқу тамрин ва иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ изҳори сипос намуда, аз номи худ ва шогирдонаш ваъда дод, ки онҳо дар ин маъракаи бузурги ҷаҳонӣ бо тамоми нерӯ ва иқтидори хеш баҳри бо сари баланд муаррифӣ кардани кишвар талош мекунанд. дастаи мунтахаби наврастони то 17-солаи футболи тоҷик имшаб тавассути хатсайри ҳавоии Душанбе, Истанбул, Сан-Паулу ба кишвари Бразилия, ки мизбони 18-умин чемпионати ҷаҳон байни наврасон мебошад, сафар мекунанд. дар шаҳри Сан-Паулу шогирдони Зайниддин Раимов таи як ҳафта ҷавомади таълимию тамринӣ гузаронида, сипас ба шаҳри Кариасика, ки макони баргузории ҳамаи бозиҳои даври гурӯҳӣ тими мо бо ҳамтоёни худ аз Камерун, Испания ва Аргентина аст, расипор мегарданд. қаҳрамонии ҷаҳон 26 октябр шурӯъ шуда то 17 ноябр дар шаҳрҳои Кариасика, Гояна ва Гамаи Бразилия идома меёбад. дар шаҳри Душанбе озмуни хонандаи сол 2019 идома дорад. Мактабачагони муассисаҳои таълимӣ кӯшиш намуда истоданд, то дар ин сабқати зеҳнӣ ғолибият ба даст оранд. муфассал дар таҳияи ҳамкорони мо. муддати чандест ки дар масои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе озмуни хонандаи сол ҷараён дорад. озмуни номбурда барои довталабони таълимгоҳҳои ноҳияи Сино дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 93 баргузор гардид. он аз ҷониби маркази кӯдакон ва наврасони ноҳия роҳандозӣ гардида, дар он иштирокчиёни даври мактабии озмун байни ҳамсолони хеш сабқати дониш намуданд. дар оғоз директори маркази мазкур иштирокчиёнро ба ҳайати ҳакамони сабқат, тартиби баргузорӣ ва шартҳои озмун шинос намуда, аз доварон даъват ба амал овард, ки ба дониши довталабони озмун воқеъбинона баҳогузорӣ намуда, беҳтаринро барои иштирок дар даври шаҳри озмун интихоб намоянд. ман дар даври якум, яъне дар даври дохили мактабӣ сазовори ҷои аввал гаштам ва аз ҳамин сабаб устодонам маро барои иштирок дар даври ноҳиявӣ пешниҳод намуданд. аз сабабе ки бисёр дастовардҳо дорам, аз ҷумла гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе бошам, ғолиби даври дуюм ва сеюми олимпиада аз фани забони англисӣ, инчунин узви ҳақиқии академияи хурди илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. дар ин озмун 39 нафар хонанда аз масои таълимии ноҳияи Сино аз синфи 9 то 11 ширкат варзиданд. дониши онҳо аз рӯи 12 фани таълимӣ тибқи тест, кори хаттӣ, аз фанҳои забони модарӣ, физика ва математика, ҳозирҷавобӣ, саволу ҷавоб ва намоиши дастовардҳо санҷида мешавад. ҳайати ҳакамони озмун аз ҳисоби омӯзгорони таълимгоҳ аз фанҳои гуногун интихоб гардидааст. барои озмун мисол аз тамоми фанҳо ба иловагиҳо иштирок карда бо сатҳи дониши худро бозам сайқал додам ва инчунин дар фаъолиятҳои берун аз муассисагӣ, мисол дар фаъолиятҳои ҷамъияти шанбегиҳо, инчунин дар аъзои маҳфили пайравони пешвои муаззами миллати назди кумитаи кор бо ҷавонон ва вартиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳастам. дар он ҷо самти фарҳанг роҳбарии самти фарҳангиро ба уҳда дорам
тавре ташаббускорони озмуни мазкур иброз доштан соли ҳафтум мешавад ки озмуни хонандаи сол дар сатҳи шаҳр баргузор мегардад. дар ин муддат 5 маротиба хонандагони ноҳияи сино сазовори ҷои аввал гардиданд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 18 ноҳияи фирдавсӣ яке аз салимгоҳҳои шаҳри душанбе ба ҳисоб меравад ки давоми солҳои охир аз самири пурра бароварда шуда дар он як бинои иловагии хуштарху замонавӣ бунёд гардидааст. шароити таълиму тарбия ва содкунии барномаҳои таълимӣ дар ин замина ба маротиб беҳтар гардидааст. ҳамзамон баъди бунёди бинои иловагӣ дар мактаб шароит ва имконияти мусоид барои баргузор намудани озмунҳои соҳавӣ низ ба миён омадааст. ҳамасола дар шаҳри душанбе озмунҳои касбии соҳаи маориф барои дарёфт ва муайян намудани беҳтаринҳо таҷрибаи пешқадами соҳа ташкилу баргузор мешавад. ҳоло дар ноҳияҳои шаҳри душанбе озмуни хонандаи соли 2019 идома дорад. дар ноҳияи фирдавсии пойтахт даври ноҳиявии озмун дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 18 баргузор шуд ки бесабаб нест, зеро барои ин шароити созгор фароҳам шудааст. аз тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва литсеои гимназияҳои ҳудуди ноҳияи фирдавсӣ якнафари хонандаи фаъол ширкат намуд. тавре маълум гардид, ҳамаи хонандагон иштирокчии фаъоли озмуну чорабиниҳои мактабиву ноҳиявӣ буданд ки гувоҳи ин шумораи зиёди медалу ифтихорномаҳои онҳост. баъди супоридани корҳои хаттӣ аз фанҳои таълимӣ дар идома ҳисоботи эҷодии хонандагон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. инчунин саволу ҷавоб аз фанҳои таълимӣ низ барои санҷиши маҳорати суханварии хонандагон ташкил гардид. дар маҷмӯъ даври ноҳиявии озмуни мазкур дар ноҳияи фирдавсӣ дар сатҳи зарурӣ доир гардида ғолиб муайян ва ба даври шаҳрии озмуни хонандаи сол 2019 пешбарӣ гардид. қадрдониву ҳавасмандсозии хонандагони фаъол ва дастгирии онҳо аз мақсадҳои асосии ташкили озмуни хонандаи сол маънидод карда мешавад. дар факултати журналистикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон роҷеъ ба рушди забони давлатӣ ва забони васоити ахбори омма ҳамоиши илмӣ амалӣ доир гардид. дар кори он олимону донишмандон ширкат варзиданд. гузориш дар ин раванд. дар конфронси ҷумҳуриявии илмию амалӣ забоншиносон олимону муҳаққиқон масъалаҳои мубрами забон ва услуби васоити ахбори оммаро мавриди таҳлил қарор доданд. тавре дар маърузаи иштирокдорони чорабинӣ гуфта шуд васоити ахбори омма дар баробари тарғиби сиёсати давлат ҳамчунин тарғибгари забони давлатӣ буда онро бояд дуруст ва амиқ таҳлил намояд. инчунин зикр гардид ки дар тарҷумаи ислоҳотҳои наве ки ба забони васоити ахбори омма хамаруза ворид шуда истодааст аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. дар кори конфронс олимони соҳа атрофи мавзӯи забони васоити ахбори омма бояд асил бошад. забони матбуоти миллӣ ва консепсияи илми забоншиносии муосир, мавқеи категорияи шахс дар ҷумлаҳои сода дар мисоли матбуоти даврии тоҷик, забони реклама дар чӣ ҳол аст, ҳусни баён дар забони васоити ахбори омма фикру андешаҳои хешро иброз намуданд. дар муассисаҳои таълимӣ ва типи нави пойтахт ба давраи зимистони имсола омодагӣ гирифтанд, зеро дар фасли зимистон барои мактабачагон шароити созгори донишомӯзӣ лозим аст. мавзӯъро ҳамкорони мо идома медиҳанд. литсеи рақами дуюм барои хонандагони болоиқати шаҳри душанбе ба давраи зимистони имсола омодагӣ гирифтааст. тавре иттилоъ дода шуд муассиса соли дуввум аст ки ба шабакаи гармидиҳии шаҳри душанбе пайваст буда синфхонаҳо аз системаи марказонидашуда гармӣ мегирад. ҳарорати гармии синфхонаҳо ба воситаи ҳароратсанҷ муайян карда мешавад. инчунин ҳамаи тирезаҳо ду қабата шишабандӣ шуданд. огоҳкунанда ва гӯшаи бехатарӣ аз сӯхтор низ таҷдиди назар карда шудааст. литсеи рақами ду барои хонандагони болоиқати шаҳри душанбе пурра ба зимистонгузаронӣ омода буда аз ҷумла мо чунин захираҳоро дар анбормон дорем: 5 кӯб ҳезум, 1 тонн хум, 250 литр сӯзишворӣ, 1 тонн ангиш ва 500 килограмм намак. бояд қайд намуд ки литсеи дорои генератор ва элеватор мебошад ки маҳз ба воситаи онҳо гармӣ дар таълимгоҳ таъмин карда мешавад. тибқи иттилоъ ҳамасола ин дастгоҳҳо барои мавсими зимистон омода карда мешавад. ҳамин аст ки фасли зимистон ба таълими хонандагон мушкилӣ пеш намеорад ва раванди дарс пурра зери назорат гирифта мешавад. илова бар ин дар ин давра ситори доиму амалкунанда низ фаъолият менамояд. бояд қайд намуд ки дар литсей 950 хонанда дар як баст ба таълим фаро гирифта шуданд. фаъолияти гурӯҳҳои рақсӣ ва ҷонок намудани самт ва равияи интихоб намудаи раққосон дар коллеҷи санъати шаҳри хуҷанд ба номи Содирхон Ҳофиз назаррас мебошад. хатмкунандагони ин боргоҳ аллакай ба ҳайси омӯзгори рақс соҳиб мактаб гардиданд. ҳамкорони минтақавӣ мо бо иттилоъи бештар. дар маҷмӯи сарватҳои фарҳангии халқи тоҷик санъати рақс мавқеи хоса дорад.
рақсҳои тоҷикӣ дар тӯли инкишофи таърихии худ олами хоси назокатро офариданд ва то имрӯз мунтазам ривоҷ ёфта дар самтҳои гуногун инкишоф меёбанд. дар тӯли асрҳо бо кӯшиши устодони рақси касбӣ санъати рақси миллӣ тавассути мактаби устод-шогирд равнақ ёфтааст. ин аст ки соли 1978 дар омӯзишгоҳи мусиқии шаҳри хуҷанд имрӯза коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз шӯъбаи санъати хореография таъсис ёфтааст. дар тӯли фаъолияти 40-сола устодону омӯзгорони шӯъба барои омода кардани мутахассисони соҳибмаълумоту соҳибҳунари санъати миллии рақси тоҷик талош варзида баҳри ғанӣ гардидани санъати миллӣ саҳми арзанда гузоштаанд. дастпарварони шӯъба баробари аз худ намудани беҳтарин намунаҳои санъати рақс ва ҳунаромӯзӣ дар аксар чорабиниҳои сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва берун аз он ширкат намуда намунаи рақси миллии тоҷикро баҳри тамошобинон пешкаш карданд. ба ифтихори 40-солагии таъсисёбии шӯъбаи хореография дар коллеҷи мазкур маҳфили зебои фарҳангӣ бо иштироки собиқ хатмкунандагон ва омӯзгорону донишҷӯёни ин боргоҳи ҳунар баргузор карда шуд. меҳмонон дар ибтидо аз галереяи коллеҷ дидан намуда аз эҷози дастони устодону ҳунаромӯзони он огаҳ шуданд. сипас онҳоро дар саҳни коллеҷ бо тантанаи хоса бо садои карнаи сурнай истиқбол гирифтанд. маҳфилро директори коллеҷ Мунира Мансурӣ оғоз намуд. ӯ дар бораи дирӯзу имрӯзи шӯъба ҳарф зада аз дастовардҳои устодону шогирдони ин шӯъба сухан гуфт ва ба меҳмонон ҳадияҳои аҳли муассисаро иҳдо намуд. сипас устоди рақс мудири шӯъба дорандаи медали хизмати шоиста Фирӯза Аюбҷонова, устодон ва аввалин хатмкунандагони ин мавои ҳунар Машура Ёдгорова, Илмира Юсуфова, Гулсун Каримова ва дигарон хотираҳояшонро дар бораи таҳсил, фаъолияти бадинаи худ ва тарбияи шогирдон қиссаҳо карданд. қобили зикр аст ки онҳо ҳар яке имрӯз на танҳо дар қаламрави вилоят балки берун аз он дар Русияву Ӯзбекистон гурӯҳҳои рақсии худро созмон дода рақси миллии тоҷикро барои халқияту миллатҳои дигар муаррифӣ мекунанд. бисёр хурсанд ҳастам ки мобайни тӯли 40 сол ба чӣ қадар шогирдои мо тарбия ёфтагиҳо имрӯз роҳ ба роҳ ҳастанд. имрӯз муаллимо ҳастанд. На фақат Тоҷикистон ба бисёр шогирдои мо Россия рафта кор мекунанд, Ӯзбекистон рафта кор мекунанд. мо фахр мекунем ки ба онҷа ба рақсое ки аз ҳамиҷа ёд гирифтагӣ буданд ҳамаҳоя ёд метиҳанд. сипас дар қисмати фарҳангии маҳфил ҳунаромӯзон рақсҳои ҷолиби миллӣ, муосир ва халқиятҳои гуногунро пешниҳоди ҳозирин намуда сазовори аҳсану офаринҳо гаштанд. ҳамчунин баҳри болида хотирии меҳмонон бо онҳо бозиҳои гуногуни дилхушӣ доир карда шуд ки хеле хотирмону ҷолиб буд. маҳфил бо рақсу таронаҳои марғуб то дер идома карда баҳри иштирокдоронаш беҳтарин лаҳзаҳоро эҳдо намуд. дар муассисаҳои томактабӣ ба машғулияти варзиш ва солимӣ аҳамияти аввалин дараҷа дода мешавад, зеро тарзи ҳаёти солимро пеша намудан ба саломатии кӯдакон манфиатовар мебошад. муфассал дар сюжаи навбатӣ. имрӯзҳо дар муассисаҳои томактабӣ ба машғулияти тарбияи ҷисмонӣ диққати махсус равона гардидааст, зеро ҷисману рӯҳан обутоб ёфтани кӯдакон ба манфиати кор буда дар ин самт ба воярасонидани дустуракон вазифаи кормандони муассисаҳои томактабӣ ба ҳисоб меравад. аз ҷумла масъулини муассисаи томактабии рақами 24 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дар ин самт тадбирҳои мушаххас ба роҳ монданд. тавре аз ҷараёни машғулияти тарбияи ҷисмонӣ маълум гардид, ба кӯдакон машғулиятҳо ба тарзҳои мухталиф сурат мегирад. мураббиҳо мекӯшанд ки ба кӯдакон бисёртар машқҳоеро нишон диҳанд ки барои ҳамаҷониба обтоб ёфтани кӯдакон мусоидаткунанда бошад. мо дар як ҳафта 3 маротиба машғулияти тарбияи ҷисмонӣ дорем. дар машғулияти тарбияи ҷисмонӣ кӯдаконро обутоб медиҳем. ҳаракатҳои асосӣ, серҳаракат, машқҳои ҳаракати асосӣ дорем ва дар охир машқҳои инкишофи бадан дорем. бояд гуфт ки машғулияти тарбияи ҷисмониро дар кӯдакистони мазкур мураббия Маҳваш Олимова ба уҳда дорад. мавсуф хамаруза кӯдаконро ба машғулияти пагойрӯзӣ ва обтоби бадан ҷалб менамояд. тавре масъулин иброз доштанд, машғулияти мазкур тибқи нақша дар як ҳафта барои кӯдакони гурӯҳи якуми хурдсол 2 маротиба ва барои гурӯҳҳои дигар 3 маротиба ба роҳ монда шудааст. тибқи барномаи таълимии таҳсилоти томактабӣ ба кӯдакон дар давоми ҳафта аз 8 то 20 машғулият
ба роҳ монда шудааст, ки аз инҳо машғулияти тарбияи ҷисмонӣ барои ҷисману рӯҳан солим нигоҳ доштани кӯдакон мусоидат менамояд. маврид ба зикр аст, ки имрӯзҳо ҳукумати мамлакат дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот шароити мусоид фароҳам намудааст. масъулинро зарур аст, ки аз ин имконият самаранок истифода бурда кӯдакон наврасонро дар рӯҳияи ватандӯстиву хешаншиносӣ ва меҳнатдӯстӣ тарбия намоянд. ҳайати дастаи мунтахаби футболи наврасони то 17-солаи Тоҷикистон тариқи хатсайри душанбеи Истанбул ба шаҳри Сан-Паулуи Бразилия парвоз намуд. тибқи иттилои манбаъ ба ҳайати дастаи мунтахаби наврасони ҷумҳурӣ барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон 2019 21 футболбоз аз ҷумла 3 дарвозабон, 6 ҳимоятгар, 7 нимуҳофизатгар ва 5 ҳамлагар шомил шуданд. ҳайати мунтахаби наврасони Тоҷикистон оид ба футбол субҳи имрӯз тариқи хатсайри душанбеи Истанбул ба шаҳри Сан-Паулуи кишвари Бразилия парвоз намуданд. ба ҳайати мунтахаби наврасони кишвар барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон 2019 21 футболбоз аз ҷумла 3 дарвозабон, 6 дифоъгар, 7 нимуҳофизатгар ва 5 ҳамлавар шомиланд. дар чемпионати ҷаҳон 2019 ки аз 26 октябр то 17 ноябр дар Бразилия баргузор мешавад, мунтахаби наврасони меҳан дар гурӯҳи И бо ҳамтоёни худ аз кишварҳои абарқудрати ҷаҳон Камерун, Испания ва Аргентина нерӯ месанҷад. ҳама мешуморанд ки мо дар гурӯҳи пурқувват ғалидаем, аммо мо дар сину соли мо дастаи пурқувват нест. ҳамон даста ғалаба мекунад ки тайёрияш нағз бошад. иншоалло ки мо тайёрии хуб дидагем, бар муқобили дастаи Аргентина, Испания ва Камерун хуб баромад карда мухлисони худамонро шод мегардонем. дар даври нахустини чемпионати ҷаҳон 2019 мунтахаби Тоҷикистон санаи 28 октябр бо тими мунтахаби Камерун рақобат мекунад. ин дидор соати 4 субҳи 29 октябр ба вақти душанбе дар назар аст. дар даври дуюм шогирдони Зайниддин Раҳимов рӯзи 1 ноябр соати 1 ба вақти душанбе бо мунтахаби Испания майдондорӣ мекунад. дар бозии ниҳоии хеш наврасони то 17-солаи меҳан 4 ноябр соати 1 ба вақти душанбе бо ҳамтоёни худ аз кишвари Аргентина вохӯрӣ анҷом медиҳанд. ҳамаи бозиҳо дар варзишгоҳи Эстадио Клебер Андраде шаҳри Кариасика доир мешаванд. моҳи ноябри соли равон дар ҷумҳурии мардумии чин мусобиқаи ҷаҳон оид ба ушу доир мегардад. сабқати ҷумҳуриявӣ бо мақсади муайян кардани узви мунтахаби кишвар баргузор шуд. мавзӯъро ҳамкорони мо пурра мекунанд. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба якарбаи шарқии ушу дар маҷмӯаи варзишии хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. ин аввалин сабқати федератсияи ушу дар мавсими нав набуда, ҳамчун марҳилаи омодагӣ ба мусобиқаи ояндаи сатҳи байналмилалӣ дошта маънӣ дод гашт. аниқтараш узви мунтахаби Тоҷикистон оид ба ушу ҷиҳати ширкат дар чемпионати ҷаҳони кишвари мардумии чинро муайян месохт. дар сабқа дастаҳо аз шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳру Навоҳӣ то бе марказ иштирок намуданд. ёдовар мешавем ки чанде қабл мусобиқаи осиёӣ оид ба ушу санда ё худ муҳорибаи хитоӣ дар ҷумҳурии мардумии чин бо иштироки беҳтарини варзишгарони қора баргузор шуда буд ва Тоҷикистонро дар чорабинӣ бонуфуз ду варзишгар зери роҳбарии мураббии ҷавон Мавлон Сафаров намояндагӣ кард ва сазовори ду медалӣ биринҷӣ гардиданд. мақсади гузарондани мусобиқа дар он аст ки мо ба наздикӣ дар шаҳри дар ҷумҳурии мардумии чин дар шаҳри Шанхай ки мусобиқаи байналмилалӣ дар ришаи намуди ушу санда ва ушу тавлу мегзарад ва мо бачаҳои беҳтаринро ки дастаи мунтахабро ҷудо намуда ба мусобиқаи чемпионати ҷаҳон сафарбар монем. аслан дар Тоҷикистон ду нави ушу амал мекунад: ушу тавлу ва ушу санда. мусобиқаи кушоди шаҳрӣ низ аз рӯи ду намуди ушу ташкил гардид. дар ин нави ушу тавлу ё худ гимнастикаи хитоӣ бештар духтарон таваҷҷӯҳ доранд. аниқтараш ин намуд намоишӣ буда, амалу ҳаракатҳо бо чӯб, шамшер ва дигар лавозимоти варзишӣ иҷро карда мешавад ва дар мусобиқаҳо доварон ба ҳаракати варзишгар баҳо медиҳанд ва дар муқоиса ба дигар якарбаҳои шарқӣ нозукона амалӣ меёбад. яке аз дастпарварии фаъоли федератсия Элеонора Файзова аст. мавсуф нозикиҳои ушуро аз мураббии ҷавон Мавлон Сафаров омӯхтааст. мусобиқаи осиё шуда гузашт ки ман дар онҷо сазовори ҳам аз намуди ҳам ушу тавлу ҳам аз намуди ушу санда баромад карда сазовори ҷои аввал шудам.
дар сабқати ушусанда ки ҳамзамон моҳрибаи танбатани хитоӣ ҳам мегӯянд, дар ҷумҳуриямон мусобиқаҳои гуногун ташкил карда мешавад. истифода барои тарзу усулҳои варзиш дар ушусанда маҳдуд нест. иҷрои тарзу усулҳои ушу дар қиёс бо дигар якарбаҳои шарқӣ тафовут дорад. қувваозмоиҳо бошад дар дохили ринг сурат мегиранд. ба ҳамаи духтарон тавсия медиҳам ки бар варзиш омада машғул шаванд. ин варзиш гарави саломатист. аслан ба ушу варзишгарон аз хурдсоли аъзо мешаванд, яъне ба гуфти мутахассисон ин сину сол барои дар сатҳи лозима ва зарурӣ аз худ кардани сабку усулҳои яккарбаи шарқӣ хело мувофиқ аст. илова бар ин қабл аз қоидаи ушуро омӯхтан бояд шахс аз акробатикаи варзишӣ низ ба қадри имкон воқиф бошад, чунки иҷрои сабку услубҳои ушу аз акробатика маншаъ мегирад. 11 ماه میشد که در فدراسیون اشوی جمهوری تاجیکستان مشق و تمرین میکنم. من امروز در این تالار ورزشی از نمود تاولو جای یکم و دوم را اشغال نمودم. дар айни замон санъати ушу дар аврупо хело тараққӣ кард. аз ин рӯ дар ҷаҳон ташкил ва гузарондани сабқатҳои гуногун ба миён омада иштироки ушувчиёни тоҷик ҳам зиёд гашт. инҷо метавон чемпионати ҷаҳон дар хитой ва мусобиқаҳои байналмилалӣ дар кишварҳои русия ва қирғизистонро ном гирифт ки ушувчиёни мо фаъолона ширкат варзиданд. мақсади ин наврасон ҳам дар оянда санҷидани қувва дар мусобиқоти бурунмарзист. дар пеш бошад тарбиятгирандагони федератсияи ушуро супоридани имтиҳони ҷиддӣ берун аз марзи ватан мунтазир аст. дар фарҷом ғолибону ҷоизадорон бо медалу ифтихорномаҳо қадрдонӣ шуданд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Бахористон www.tvb.tj дастрас намоед.